Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалирахмон зимни ироаи паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои ободонию созандагӣ ва сарсабзу хӯрамгардонии кӯчаю маҳал ва хиёбону гулгаштҳо изҳори назар карда таъкид доштанд ки ташкилу баргузор намудани корҳои ободонию созандагӣ ва сарсабзу хӯрам намудани муҳити зист вазифаи ҳар як масъулини ташкилоту муассиса ва сокинони мамлакат ба ҳисоб меравад. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои сарвари давлат дар ин самт ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бо иштироки муовини раиси вилоят Фирӯза Шарифӣ дар назди раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон маъракаи ниҳолшинонӣ ташкилу гузаронида шуд. таҳти унвони ин ватанро мо ҷавонон сабзу хӯрам мекунем. Имрӯз мо кормандони раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон бо ҷалби мураббиён ва варзишгарону волонтёрони назди раёсат корҳои ободониро тақвият бахшида дар назди бинои раёсат як миқдор дарахтони нодирро шинондем ки барои зинат бахшидани ин мавзеъ таровати дигар зам менамояд. тибқи иттилои масъулин дар баргузор намудани ин маъракаи ниҳолшинонӣ дарахтони нодир, сояфкану ороишӣ аз қабили Монголия, Марживлинг, Павлония ва дигар навъи ниҳолони ороишӣ шинонида шуд. гуфта шуд ки дар натиҷаи нигоҳубини дуруст ба ҷо овардани агротехникаи ниҳолшинонӣ ва нашъунамои хуб ёфтани онҳо гулгашти назди бинои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят ба як мавзеи зебову дилнишини шаҳр табдил хоҳад ёфт. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон зимни ин тадбири сабзкорӣ таъкид намуданд ки вобаста ба пешрафту рушд кардани ҷомеа зарурат пеш меояд ки дар ҳар як гӯшаву канори шаҳр ё ноҳия боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва гулгашту хиёбонҳои зебову назаррабо бунёд шавад то сокинон барои истироҳату фароғат ва сайру гашт дар вақтҳои холигӣ аз онҳо самаранок истифода баранд. тибқи нақша чорабиниҳои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон шинондани ниҳолони сояфкану ороишӣ дар назди бинои мазкур идома дошта, масъулин то ба итмом расонидани мавсими ниҳолшинонии имсола иқдом гирифтанд ки боз якчанд навъи ниҳолони дарахтони нодирро дастрас намуда шинонанд ки он ба боз ҳам ободу зебо гаштани ин мавзеъ мусоидат хоҳад кард.